салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако бозам навори имрӯза ҳаст итальянский. духтарако чанд вақт дар навор набудем, ина бо сар кардем видеои ҷолибу материалҳои фасонмона. духтарако 3 метри ё духтаро ҳозир скидкаштаги 220 сомонӣ нархи донашай. касе оптове мегира бо ячи арзон мекунем. духтаро касе даставка дар кораи марҳамат хоҳишмандон метавонед ватсап да нависен. духтарако ира бинен чихе фасонак, як свети дигараш и оранжевый баландай ёра ҳамаша накшем ҳама нишонтим. Анами духтаро тамом шуд, алакай боз омад, айни ҳол дорем. касе успет кард метавона заказ кунад. ира бинен хушро гиша гили майданем чи хеле ки диден духтаро дар видео суратам ҳама хеле сурат напурсе хоҳиш мекунам. видеоро ай ютуб тамошо карда гап зане. иша бинен чихе фасонака, ишам оранжевый бо сабзи талха дора, сангшам ҳам хе сваровский тозаи духтаро бо ина як сабзи дигар. айё бесанг надорем духтаро, ай дигарош ай кадомш басанг бесанг аст мегумтон, ай бесанг дорем ҳамаш бесанг почти қариб ай ҳамаш почти дорем бесанг духтарако. нигоҳ кунед хушруги материалоя. ина бардови духтаро мувофиқи талаби шумо сангоша бинед чихе хушруг задаге. иша бинед чихе фасонакай духтарако, сабзи сера. ира бинед духтарако чихе хушрӯй. 3 метр 220 сомон аксия, грандиозни аксия духтарако. Хеле аксия да чанд соли ҳабур мешава, расчётатона бигирен духтаро. ина духтарако ранга фасониша бинан. ина сабзи салативе санга куштам тоза сваровский якум сол бо намерезан духтарако. ини сангам аҷоиб хушрӯй, санги сирхкати материалаш. ниам бори навай духтарако. расчёт гирен ки игломон ҳамаш нав омадай. бо нархи 220 сомон нархи дона. касе оптови мегирад духтаро бо ман ёра ячи арзон мекунам. мано ячи арзон кардам 30 сомон арзон намешад, ки 5 сомон 10 сомон 15 сомон арзон мекунам духтарако. ира светкай не оранжевый тагиш бирӯзай чихалина. ира бинен чихе хушракай духтарако. гили ипекай. ира светкай бардови дора духтарако. нигоҳ кунед на бардовишам ҳастай. аҷоиб фасон. ина бо як ранги дигар. чунане ки гуфтам 3 метр 220 сомон успет кунед харидорӣ кунед духтаро.